салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бинед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳима. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем. рекламаш 20 сум. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Корвони дукомната. Квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 40 метр квадрати нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон дукомната. квартира дар 11 этаж қарор дорад. 63 метр квадрати нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ дукомната. квартира дар 1 этаж қарор дорад. 46 метр квадрати нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, якомната. квартира дар 13 этаж қарор дорад. 46 метр квадрати нархаш бошад. 163 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон дукомната. квартира дар 4 этаж қарор дорад. 45 метр квадрати нархаш бошад. 178 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 18 микрорайон дукомната. квартира дар 8 этаж қарор дорад. 54 метр квадрати нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. 100% ремонт карда дар дастон метиҳанд. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам.